Асалом, биё. Чо кардӣ Асал ҷон? Ти инҷа чизи қиқош қавақо дар замин биги қавақота бигзарем хат. Куҷода будӣ? Дар як ҷо бозӣ доштум я омадам. Шаб куҷода будӣ? Дар интернет кафе будам, баъд ё хона рафтам. Дурӯғ нагӯ, ман шаб хоб дидам ки ман мурдам. Ҳама омада гиря када, ҳама дар онҷа ба ту набудӣ. Куҷода будӣ шаб? Ту хоб дида ки мурдаи ҳама гиря дора ҳама аст ман не. О ту баъд барои ҳамин хазиқ шидӣ? Ҳо, дар куҷо будӣ? Охи ман қаврканида будам.